ки чанде пеш аз ширкат парвозҳоро ба чандин давлатҳои дигар муқаррар мекунанд. Ба 27 қадамони ба хизмат мебаранд ва ё ширкати дорувори шифофармо барои шумо хизмат мекунад. Доруҳо барои зиёд кардани риш ва барои зиёд кардани мӯи сар, инчунин ҳиҷома кардан дар шаҳри Москва ва равғани тозаи сиёҳдона, доруҳо барои зиёд кардани қувваи мард ва барои нест кардани простатит, инчунин доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. Ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед. Тахфиф карда мешавад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед ва дар видео лайк мондана фаромӯш накунед. Аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунам ки оиди конкурси ма як дастгирии дигар кунед. 195 донаи дига билет мондагиай. То билетҳо тамом нашаванд, мо конкурса гузаронида наметонем. Касое ки мехоҳанд билет бихаранд, ин ҳами картаи Сбербанк метонед ки сумтона партоен. И карта ба номи Мунис Хуршедович мебоша. Нархи як билет 200 рубла дар бар мегира. Ногуфта намуна имрӯз аксия дора, ба 2000 рубл 20 дона билетон метиҳем. Ба ҳамин хотир шанса ай даст натиҳен. Чектона метонен ки да ин ҳами рақамҳо WhatsApp даравон кунен, ҷошда соҳиби билет мешен. 33 дона конвертҳои пулӣ приз мондагие ки шанси бурд кардани шумо зиёд ай. Як дастгирии дигар тамом. Ахбороти нав: Somon Air минбаъд ба Урумчи, Чида ва Теҳрон парвоз мекунад. Ҳавопаймои нави ширкати Somon Air ки бо номи Мирзо Турсунзода гузошта шудааст, ба самти Урумчи, Ҷида ва Теҳрон парвозҳои худро муқаррар кардааст. Ногуфта намуна ки дар моҳи августи соли равон ширкати ҳавопаймоии Somon Air боз як Боинги 737-800ро вориди фурудгоҳи шаҳри Душанбе кард. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Бобоёров нависонда: салом алейкум, яка писара хизмат бурдан ҳамура мешава бироварда бародар ҳамира мада ҷавобша бите раҳмат. Бале, касое ки як фарзанд мебошанд ба хизмати ҳарбӣ агар даъватшон кунанд, шумо бо тариқи ҳуҷҷати тасдиқкунанда метонед ки аз хизмат озодаш кунед. Мисол мегирем, падар модарша документошо намебарен, ЗАГСшо намебарен, аз раиси маҳалла справка мебарен. Раҳимов нависонда: обод боши яка, ҳамарӯза почти якм тамошо мекунам. ҳазор раҳмати калон, сарбаланд боши бародар. Парвиз нависонда: акай Сорбон, агар ман Россияда бошам, метавонам ай Тоҷикистон военни билет бихарам. Барои хизмати алтернативӣ кардан шумо бояд ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон бошен. Чунки вақте ки 26880 сомон пардохт мекунӣ, як моҳ мерай дарсҳои военнӣ мехониву баъд соҳиби военни билет мешавӣ. Сафаров Самандар нависонда: салом, патент дорум, регистратсия тамом шуд, 2 моҳ накардам, баъди 2 моҳ бикунам мешава патент споридастам. Агар ки тоз берегистратсия патент биспорӣ, тда патента наметиҳанд. Чунки вақте ки ту патент гирифтанӣ, бояд ки ҳатман аввал регистратсияи ту оригинал бошаву дар база данӣ боша. Чунки ягон шаҳрванди хориҷӣ бе патент ва бе регистратсия гаштанда ҳақ ва ҳуқуқ надорад. Мурод нависонда: салом, акай юрист, як савол. Двойное гражданство чӣ маъно дорад? Саволи оддӣ. Двойное гражданство яъне шаҳрвандии ду давлат, шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россияро мо дар назар дорем. Бисёри нафарҳо савол метиҳанд дар ҳамин маврид ки мо гражданини Тоҷикистон ва гражданини Россия мебошем, оё хизмат мебаранд? Дар ҳамин мавзӯъ бисёр саволай, ба ҳамин хотир двойное гражданство гуфта яке шаҳрвандии Россия ва шаҳрвандии Тоҷикистон бидана дар назар дорем. Ориф нависонда: ака омадан ма як моҳ гузашт, патент спорум штраф мекунанд ё ки не? Бале, 10,000 рубл штрафат мекунанд ва идов то 3 моҳа ҳақ дорӣ ки патента биспорӣ дастрас кунӣ. Маҳмудов нависонда: ба ҳамин наздикиҳо амнистия мешава? Амнистияи муҳоҷироро дар назар дошта бошӣ, ҳозирашда ягон қарор биромадагӣ нест. Таҷ видео нависонда: салом алейкум, ака ма патент дорум, агар дигар шаҳри Россия равам, чӣ хел мекунам? маълумот диҳед, раҳмат. Дигар шаҳри Россия ки рафтӣ кор карданӣ бошӣ, бо ай ҳамун шаҳр патенти нав мегирӣ. Тамом. Каримов нависонда: салом додар, писарам дуюм курс коллеҷда хонд, маҷбур шид Россия брава, мактабаш чӣ меша? Мегуфтен илтимос. Мактабша бояд ки академический отпуск мекард ва мерафт. Дар ҳолате ки академический отпуск нокарда рафтагӣ боша, аз донишгоҳаш хориҷаш мекунанд, яъне аз ҳамун коллеҷе ки мехона хориҷ карда мешавад. Ромаев нависонда: салом алейкум, соли 1996 бошӣ, ба 27 қадам монӣ, ба хизмат мебаранд ва ё не? Жду ответ. қадам мондану намонданша ки и хеле чизоша камтарак фаҳмиданаш қинай барои мара, барое ки дар иҷа рӯзу моҳша нависондагӣ нести ту. Мисол мегирем, агар 3-4 рӯз пас, агар ки ту 27 сола бишай, зодрӯзат боша,
аллакай аз хизмат озод мебошӣ. Вале агар нав 26 пур куниву якчанд моҳи дигар мондагӣ боша ба 27 сола шиданда ба хизмати ҳарбӣ даъват мекунанд. Тамошобинони азиз, ба ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунам. То барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.